алайкум дӯстони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани торти бисквити шоколадни ё торти негр мегем. И торта беҳад торти бамазза, то охири навор бо ҳамроҳи ма бошед. Иҷода дар корай 5 қошуқ орд, орди виши сор, 4 дона тухм, 1 пиёла камтар шакар, иҷода 150 грамм шакарай дӯстони азиз. Баъд какао 3 қошуқ мегирем, 3 қошуқ какао, қошуқҳои калон калони баъд нест нормалне ман нишон додагим. Баъд 2 қошуқ равғани растительни масла, равғани алейна, 1 пачка разрихлители 10 грамма барои 4 дона тухм. ҳозир ҳамиҷа 2 та ҳамхали бисквити 4 тухма тайёр мекунем. иҷода якумша тайёр кардестам, ҳозир тамошо кунед. айнами какаои рахат истифода мебарам. ҳозиро аввал дигар хел истифода мебурдам, хела шуда ҳамин истифода бурдестам. беҳад какаои нағзай мада маъқул шуд. Як подписчик пурсида будан, инами какао ма истифода мебарам. рахати какаои қазоқистонай худаш. инам дӯстони азиз 4 дона тухма камтар намак мекунем, ба миксер мезанем. хай медонед шумо то сахт шудан шад, то ҳами сафеди ғавс мешавад. 5 қошуқ орд барое ки какаомон худаш тестар сахт мекуна, барои мо кам орд гирифтем. 5 қошуқи хали пури бисёр нестай, средни нормальни қошуқи нормальни дӯстони азиз, хали қошуқи калон нестай. қошуқчарам нестая, намуд размери дигар қошуқҳои средни. ҳай пастаяни нишон метим, да дигар видеом ҳастай дӯстони азиз, подписчикои пешинаамаш медонанд. Нормальни қошуқи средни қати 5 қошуқ орд, 3 қошуқ какао, 1 та пачка разрихлитель, ҳамаша ҳамроҳ кардем, да ҳами тарелка ҳамаша ҳамроҳ кардам, хеле осон мешавад. баъд ба анами лопатка мековем ша. ҳами хе мековем ки ҳам бисёри бад нашава, ё хали кофтанмон ки объёми ҳами тухм паст нашава. ҳамаша ки кофтем ҳами хе аралаш меша, какао уже коричневи маълум мешава. баъд 2 қошуқ равғани растительниам меандозем. иҷода да ҳами формаи 24 ай дӯстони азиз, формаи 24 размершама 24 худам кадагим тайёр. баъд 2 та фольга айтагш мондам. духовкада пухтестай дӯстони азиз, да ҳарорати 180 градус. аввал духовкара таспон мекунем. иҷода ма тайёр дорам креми заварной, да дег тайёр мекунам. ами хел чизи ғавс бошад, бо хубае ки тагиш намечаспа. 800 мг шир, 2 дона тухм, 4 қошуқ кукурузни крахмал, 3 қошуқ орд. ҳамашам хе аралаш мекунем. 1 стакан шакар, 1 стакан пур ба пур кардам, 280 грамм бори 300 грамм шакар мерава. шири накшава бояд ҳами вай заварной крем. ҳамаша аввал ҳамроҳ мекунем, аралаш мекунем, баъд шира меандозем. болои плитада мемонем, кофтан мегирем, то пухтанша кофтан мегирем. пухтак худаш уже ғавз шудан мегира. такша кофта меистем ки тагш начаспа. анам хе меша бинед хе гладк шудаги, ҳамаша хе ҳатто охира кофтагиам. ихе ягон бор монум беста ягон кор макунам, ихел нестай ки ба камочки дарунаш куллача мешава. ина дӯстони азиз, то заварное пухтан, бисквитам пухтак. вай заварное ма барои чи бисёр кардам ки ма 2 та торт мекунам. и ҳози кам таракша барои и торт ма 200 граммша мегирам тамом. дигараш места 600 граммаш барои торти. иншолло влоги ояндада, навори ояндада мебинед рецепт як торти новинка. торти пешина як да канали ма якум бори рецепт мебурам. бисквита бинед аҷоиб мулоими омадагие ки ҳами хел бисквити нежни. анаҷа креми дарунша тайёр мекунем. шоколадни масла 230 грамм, ҳами қитича 230 грамм мебара масла шоколадни. баъд 2 та ҳами қити варёнка. инами варёнкара 2 таша баночкаша полностью меандозем.
ба миксерам хеле лад мезанем. иҷода ами варёнкое ки ман харидам ҳамидав 3 стакани хали варёнкаи сахт нестай, сахт боша бо хубай. иҷа варёнкое ки последни чандтае ки харидам ҳамаш хали жидкитаранд. сгушонкаи ғавзтарак ё хаяки варёнкаи маззаш варёнкай ҳамхе ба миксер лад мезанем, ҳамроҳ мекунем. ози иҷа бо дигахе кремам ҳамроҳ мекунем. иҷода бози креми беларияра мегирам, атени да як косаи дига мезанам. ина косаи дигада венчикора тоза кадем белария хунагай халадени хуча то қамхе аввал мезанам то сахт шуданша. сахт мешавад да ҳами 3-4 минути ки мезанем ҳамқа сахти хушрӯй мешавад. баъд ҳамроҳ мекунем заварной. заварной ки ози ман тайёр кардам камтаракша ина барои иҷа гирифтам 200 грамша мондагиша барои як торти дига да холодильник тайёрак мондам. барое ки имрӯз 2 торт мепазам дӯстони азиз. ози якумша пухтам шудам хеле шуд ки ман навор накарда будам, як ҳафта мешавад. камтар саломатим нағз набуд, натонистам навор карда. баҳри шумо бо ҳами хел торт, и торт закасай дӯстони азиз. торти закас барои шоколадни торт кунем гуфтан, нагуфтан чихе бошаю, гуфтан ами бисквити шоколадни боша. анами намуд ма тайёр кардам, лекин мада ҳамаи бисквитое ки ҳозир пухтам беҳад маҳқул шуд. ма 2 бор бисквит пухтам, 2 та 4 тухма бисквит пухтам дар ҳарорати 180 градус. пас такак мондам, ҳамха хушрӯ мяхки омадак дар холодильник монда будам. баъди пухтан шудан сразу пакета печондам, камтар ами 3-4 минут ҳаво заду сразу холодильник да мондам. баъд ина ҳозир буровардам ай холодильник хунакак шудай буридамаш. бинед чихе дурунашам хе хушрӯ омадаге. даруни ӯ кремда бо камтар белария ва заварной аралаш кардаге андохтам. обши 4 намуд маҳсулот шуд дар вай крем. иҷада да кальцио размер тоғрӣ кардам, барои торти закас буд. кальцио да ина тоғрӣ кардам 24 сантиметрай торт. ина кремша бинед чихе креми ба маззаи омадаги. ҳами крем да ҳами бисквити шоколадни аҷоиб хушрӯ мешавад. агар ки қаймоқи хали сливки 33% боша ё ки дар Тоҷикистон бошен қаймоқҳои килоакӣ, анами крем да ҳамроҳ кунед аҷоиб бамазза мешавад. камтара қандон кардистам барое ки ами бисквити шоколадни мулоимтарак бо бие хушрӯтарай, худаш мулоимаи соч намешавад. ина болошам камтарак қандон мекунам. ами вақти крем кунӣ ҳамаи ҷо пури коручкои торт мешавад, барое ки беҳад мяхке коручкош мереза. ина полностью крема кардем. и крем фақат дарунашда, берунашда креми ҳамун белария ва заварной тоқа ба миксер задам. баъд як қошиқи калон какавои рахат андохтам. ина михе какавои рахат андохтам, беҳад мазза шоколадни шуда, хеле тёмни накард торта. барои худам гуфтам бисёри бад намеандозам, ҳамихе камта запахш бурояво бежви цвет шавад, шоколадни бад нашавад крем. баъди какавои рахатам хеле тёмни намекуна торта. кремам ами бисёр дози бад вай мешавад, шоколад намекуна. ман як қошиқ дохтам, амқа мешавад. ина михе вайш кардам, торта виравният кардам. ина баъд шоколада мегирам. ҳозир дар холодильник буд торт дӯстони азиз, 1 соат дар холодильник мондам. як қошиқ об, камтар оба гарм мекунем, баъд шоколада меандозам, дар болои плитара мекушам, камтар мековам, об меша сразу шоколад об мешава. 2 қошиқ равғани алейна меандозем, ам хали растительни об. торт хунукай худаш уже ях кардаги дар морозилник нею, дар вай мондам холодильник худаш. анами хел хунукай бояд ма тез амира ҳамаи ҷошда паҳн кунам, штобе ки ях нашавад. ҳамаи ҷошда глазура бирасонам. як ҷада глазурмон хунук уже ях кардистай, ма глазур хай ҳастай, бо ин тараф гарм шарехта тоғрӣ кардан мегирам.
агар сливки дошта бошен ами шоколада қати сливки ҳамроҳ мекунен ганаж мешавад. И просто глазури шоколадни шудаима. Ухе вақти сливки қати мекунен ганаж мешавад. Вай бо мазаш вабше бо вай хати дига мешавад. И ами маза шоколади холе. барое ки як қошуқ обай ӯ ҳичиро лабозӣ намекуна, камтар жидкитар шавад. Гуфтам об андохтам. Меша ширам андозем. Баъд расители масла дохтам ки хали блеск тия, барои блескаш. Дара уже болош ях кадак. Бе халаденинг намонда торт ки хунук буд ях кад. Ай ҳаму креми ки болоша покрити торта кадам. Анамиҷа камтараки якта гилча мондам. Нежнияк шава гуфт. Ба фикрам мева дар кор неста, и торта беҳад раҳи дур мебаранд. Ҳами хел просто глак мондам ки и об намешава, и ягон чи намешава. И торта гирифта алмато мебаранд. Ай астана алмато мебаранд. ҳай торт мада дӯстони азиз, ами бисквитиш ки маҳқул шуд, кремиш оли питаться кна мумкин бо бамазатар шава. Ма барои ки ира бурида чашида наметонам, торта да халаденинг мемонам то омаданша. Анам хел торти оддӣ чанд қай ки тонистем амқа тайёр кардем. Инам хел мешава. Баландиш беҳад баланд шудаге. Баландиш 10 сантиметр зиёд астая, кам не. Барои ки дута бисквити 5 сантиметра буд. Бо крем кадем, худаш объем метия. Иҷа дӯстони азиз, анам хе коробкачаш туғри када мондам. Раҳмати калон дӯстони азиз, то охира ҳамроҳи мо буден. Беҳад миннатдорам аз ҳамаи шумо. Иҷа чанд рӯз пеш ма чанд та наворо кардагим дӯстони азиз, бар баҳри шумо пешкаш мекунам. Мо бо ҳамроҳи ҳамсояҳо даҳмиҷа дар ватан, дар ватанҳои ғариб, ватани худмон не, ватанҳои ғариб, ҳай подписчикои ман медонанд дар Қазоқистонем. Анамиҷа да дӯстони азиз, мо бо ҳамроҳи ҳамсояҳо, занҳои тоҷик хонаи ҳамсоя омадаем, ташкилӣ будаем. Мавлуди як ҳамсоямон буд. Худованд садсолаш куна. ҳамроҳи занҳо шиштем. Ямҷа торти медои беҳад бамазаи ҳамсоямо дастош гилай. Дӯсти азизи май ҳами торта пухтак. Иҷа зодрӯзи ҳамсоя дигаре омадем. Беҳад бо сарҷамъ мешид занако чӣ хела зиқиё меброя. Шиштем, каме суҳбат кардем. Натавонистем ки живой овозуш намонам ки барое ки бисёрӣ будем. Иҷа да ҳоли ҳички набуд. Иҷа ҳички набуданда ма ҳам хе навор кардам. Ба кам тарак хай одам будагидам навор кардагиам. Барои занҳои ғариб хела зиқиёшон меброям. хали ҷода бишнем. Хай дастархони хоксоронае ки муҳим чизи хурдан нест, муҳим ҳамихе суҳбат куниву ғамҳое ки чанд қа ҷамъ шудагия мешини суҳбат мекунӣ меброя. Бо чанд рӯз мазам набуд дӯстони азиз, вабше наворам карда натонистам, ҳеҷ кор карда наметонистам. ҳамихе паджилу дучнем, ҳамихе касал шудак. Дига на ягон чи хурда тонистам, ҳамихе приступ додак. ҳатто дига телефонам нафурид ки ягон навор кунам. Бо ки заказ гирифтам, хела беҳтар шудам, шукронаи Аллоҳ, камтар беҳтар шудам, бо наворкуния сар кардам. ҳазор раҳмати калон барои пурсиданотон, барои комментҳои хубтон дӯстони азиз. То ҳозира дар WhatsApp мепурсем, навор накардистам. подписчикое ки бо дорум дар WhatsApp бисёр менависанд. ҳазор раҳмат барои пурсидантон, беҳад миннатдорам аз ҳамаи шумо дӯстони азиз. инами хел кам тарак наворам боша, дастгириро фаромӯш накунем. Ки ҳозирашда ай дига давлатҳо рекламора кшидагиян, ҳозир хела ба ютубам қин шудагия пеш бурдан. Хай бо ҳаракат мекунем барои подписчикои азизи худам.
наворора кардан мегирем, то ки як чизак бо омӯзем. Иншолло навори оянда бо ҳамихе пухтупазо, бо ҳамаи чизои рангу баранг барои шумо пешкаш мекунам, бо якҷода зиёфатай ҳамаша барои шумо пешкаш мекунам. дӯстони азиз, камтара камбоша ма ҳаракат мекунам ки шумо ай ҳоли мо бахабар шавем ки мо чӣ хел ғарибиро мегзаронем. инам хе оши бо мазза оварда, маззаам набуд, бо хай камтар беҳтар будума бо хӯрдем. раҳмати калон дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. То навор